ва дар инҷа печатае ки як рӯз дар омадагӣ баромадагиен ай ҳамин сабаб депортатсия як умраш мекунанд ки варақашама дар ҳаминҷа мемонам агар дида нашавад бо дар телеграм канал ма мепардом ки силкаша дар комментария мемонам хитон будунем бинен бароям чӣ мегем нафарҳое ки зарур набошен наёен хубтар аст дар ҳамин вазъият то ки бигем ҳам ки депортатсия накунанд нагардонанд мешавад чеҳра маҳқул намешавад мегардонанд мешавад телефон камбудӣ меёбанд мегардонанд мешавад пеш ҳуҷҷат накарда будем гуфта мегардонанд. салому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдулло Теҷе ҳар як нафаре ки ҳама вақт канали моро тамошо мекунед дастгирӣ мекунед ва комментариҳои хуб менависем миннатдорум ай ҳаматон. имрӯз дар аэропорти Внуково қарор дорем то ки ай вазъияти нафарҳое ки ай Россия ба Тоҷикистон мераванд ва нафарҳое ки ай Тоҷикистон омаданиянд чӣ гуна ба шумо маълумот расонем. видеоро ҳатман то охирша тамошо кунед лайк ва обуна шида набишқем ва дар як масъалаи дигарам шуморо маълумот мерасонем ки барои патент мегирифтагиҳо ва барои нафарҳое ки ай Тоҷикистон омадаистиянд камбудӣ шидаистай дар ин масъала бигем баъд вазъияти аэропортҳо ба шумо маълумот мерасонем. нафарҳои мерафтагӣ дар аэропорти Внуково тафтиши ҳуҷҷат ҳастай мешавад ҳолате ки меоянд бе ягон камбудӣ мегзаранд мераванд мешавад ҳолате ки тафтиши ҳуҷҷат мекунанд вале муомила карда мешавад ҳаракат кунед муомила кунед то ки штраф накунанд дар оянда камбудӣ нашавад. дигараш бигем таможни контрол беташвиш ҳамин аэропорта ки дар омадаи регистратсия ки гузаштен дар таможни контрол ҳуҷҷатам надошта бошам я паспортом бошам мигратсиони карта ё ки регистратсия ё ки ҳечам надошта бошам мегзарен мерем бигем яъне нафарҳои мерафтагида камбудӣ нашидаистем мо тафтиши телефон ё ки дигар камбудиҳоро мегем барои нафарҳои меомадагӣ я дар назар дорем нафарҳои мерафтагида ягон тафтиш нест. нафарҳои меомадагӣ чӣ хато накунем бигем ҳамин рӯз даҳум рӯзае ки видео накардем ай кадом сабаб ягон дигаргунӣ шидагӣ нест. ранги пеш бигем тафтиши ҳуҷҷат пурсупос ки ҷо мерем мешавад чеҳра маҳқул намешавад мегардонанд мешавад телефон камбудӣ меёбанд мегардонанд мешавад пеш ҳуҷҷат накарда будем гуфта мегардонанд яъне аз сабабҳои хурд гардондаистиянд депортатсия кардаистиянд нафарҳои мегардондагӣ назар ба пештарара зиёдтарай бароям чӣ мегем нафарҳое ки зарур набошен наёен хубтар аст дар ҳамин вазъият то ки бигем ҳам ки депортатсия накунанд нагардонанд. ва дар дигар шабакаҳорам бигем дидаистем ки чӣ хеле вазъият дар аэропорт занҳорам ҳуҷҷат мепурсанд бигем мардҳорам ҳатто нафарҳое ки шаҳрвандӣ дутарафа доранд баъзеҳош бигем мефароянд 5-6 соат пас мебаранд ҳамин гунаи вазъият ҳама ёро бар назар бигиред. ягон чизе ки нафаҳмиде ё ки нафаҳмондем дар комментария нависте ҳаракат мекунем ҷавоб гардонем ва дар масъалаи нафарҳое ки ба Россия меоянд ҳуҷҷат намекунем. шумо бояд ба Тоҷикистон ки рафтен 3 моҳ бестен ҳуҷҷатҳотонро тафтиш кунед бинед ягон камбудӣ набоша ва баъдан ба Россия биёем барое ки баъзеҳо меоянд ҳуҷҷат намекунен баъдан граница мегзарен шумо қонуни баромадан ва даромадани Россияро вайрон мекунед яъне қонуне ки 90/180 ки аз ин сабаб баъдан чандин нафарҳо шид ки патент наметиҳанд шид ҳолате ки дар аэропорт пеш ҳамин хел карда буданд гардондан депортатсия карданд ҳатто як бародар муроҷиат кард ки ҳуҷҷатҳоша тафтиш мекунанд ва вақте меоя ҳуҷҷат намекунанд граница мегзара мебинам печатҳоша мегӯянд шумо бояд мебаромадем баъд аз 3 моҳ медаромадем ва дар инҷа печатае ки як рӯз даромадагӣ баромадагиен ай ҳамин сабаб депортатсия як умраш мекунанд ки варақашама дар ҳаминҷа мемонам агар дида нашавад бо дар телеграм канал ма мепардом ки силкаша дар комментария мемонам хитон будунем бинен дар ҳамин масъала беаҳамиятӣ накунед нафарҳое ки ҳуҷҷат надоред ҳаракат кунед ба Тоҷикистон равед 3 моҳ бестем баъдан биёед. нафарҳои ҳуҷҷатдорро дар назар надорем нафарҳое ки ҳуҷҷатҳотон камбудӣ надорад шумо мерен як рӯз меистен як ҳафта меистен фарқият надорад фақат нафарҳои беҳуҷҷата бигем дар назар дорем. ҳамин масъалада эҳтиёт бошед боқи паноҳи Аллоҳ миннатдорум ай ҳаматон бошед.